салом алейкум бародаро, салом алейкум мардуми группа, салом ба ҳамаи шумо. Аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки бо диққат ҳамин номероро қатъи ҳамин апа нигаҳ кунед. дар шаҳри Екатеринбург ҳамира мо объявление додем. ҳамин модар гум шудага камтарак касали рӯҳӣ доштааст. дар куҷо фурмаданашда вақти поезд электричка да омаданда намедонистааст ки куҷо да фурм. телефонаш зарядиш мурдагӣ ки занг зана. ягон кас агар хабар дошта боша, илтимос ба ҳамин номерҳое ки дар болои экран дида истодем, ба ҳамин номерҳо дар тамос шавед. ва аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки ҳамин навора ба дигарҳо фиристонед. шояд ки ҳамин апа дар хона ягон апаи дига боша, хабар диҳед. бародараш қатъи шавҳараш ҳамин модара кофта истодаанд. 4 фарзанд доштааст. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки хабар диҳед. чин 1 ҳафта шуда ки бедарака, аниқтараш 5 рӯз.